ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. бо умеди орзуҳои хуб ва ояндаи дурахшон дар ҷомеаи Тоҷикистон нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳатро манзур медорем. чун ҳамешагӣ мо аз қонуншиканӣ ва коргузории милитсияи суғд дар самти муқовимат ба он, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва фаъолияти хизматии мақомоти корҳои дохилӣ маълумот хоҳем дод. барномаи моро пайгирӣ намоед. дар саҳифаи аввалини барнома таваҷҷӯҳи шуморо ба қаллобе ҷалб месозем, ки аз бовар кардан ба хизматрасонии шахсони бо ном мушкилкушо сарчашма гирифтааст. нафари дар ҷинояти мазкур гумонбар ҷабридаро бовар кунонидааст, ки бо роҳи дуохонӣ метавонад фарзандашро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намояд. вонамуд кардан ба мушкилкушоӣ ва бо ин васила бо роҳи фиреб ба даст овардани маблағи пулӣ кирдори ҷиноятие мебошад, ки мақомоти милитсияи шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ба шаҳрванд Маҳмудова Нодира Ҳайдаровна соли таваллудаш 1973 иstiqomatkунандаи шаҳри Исфара нисбат дода бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. гумонбар шуда дар ҳудуди шаҳри Исфара бо он маъруфият дорад, ки гӯё дорои қобилияти фавқулодае мебошад, ки ҳалли дилхоҳ муаммо вобаста ба тақдиру сарнавишт, кушоиши кор ва мушкилоти зиндагиро бо кӯмаки ёварони ноаёни худ, ки аз ғайб дастгираш ҳастанд, бо роҳи хондани ояту дуо ба фоидаи муроҷиаткунанда анҷом медода бошад. ин дар ҳолест, ки худ саводи кофии динӣ надорад. Просто михел рашик шудам, штоби ҳамон бурод ҳамонҷа диги чи не? Ваҳо аввал давидагӣ рафтагӣ омадагӣ нашудагӣ ҳамин кор. ҳастони ман ҳамина вайкар будам, ки мобайни якманду гуфтам худо хоҳад мебурад, гуфтам аввалаш худо не ки мебурад. пални қуръони чизеҳо ҳамон чиз дуоҳо ки хонда баён кунӣ. иҳо ҳангон истирир ми об мифарқаш не. дуо фақат дуо. дуои китобиан ё ба назартон мебояд? сураҳо ман ба назарам неман калам ҷошанда. сураҳои ҳама медонам. қуръон чанд сура дорад? қуръон 365. қуръон чанд сура дорад? чанд пора аст? 360. ёсин ҳам мехонӣ? ҳа, ёсин ку ҳамаша меди. ёсин рӯи китоб дида. чанд мубин дорад? 3 мубин. ёсин апаҷон 7 мубин дорад. қуръон аз 30 пора иборат. 114 та сура аст апаҷон. ба маълумоти шумо. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи милитсияи шаҳри Исфара ошкор намуд, ки гумонбаршуда Нодира Маҳмудова бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрванд Асомаддин Раҳимов сокини шаҳри Исфара даромада ӯро бовар мекунонад, ки маҳз бо усули дуохониву ғайбдонӣ фарзанди ӯро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод менамояд. ҳарчанд фарзанди ҷабрида бо роҳи мурофиавӣ нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ тағйир дода шуда аз ҷавобгарӣ озод шуда бошад, ин ҳолатро гумонбаршуда ба хизматрасонии худ нисбат дода аз охирон $1500 маблағи пулӣ талаб менамояд. дар шароити идорашавандаи оперативӣ баъди гирифтани $500 гумонбаршуда боздошт ва нисбаташ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. тафтишоти пешакӣ нисбати гумонбар дар ҷинояти қаллобӣ Нодира Маҳмудова айни ҳол ҷараён дошта, нафарони аз кирдорҳои номбурда зарар дида метавонанд тавассути телефонҳои дар экран намудор занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳаллӣ зисти худ хабар диҳанд. милитсияи шаҳри Истаравшан низ дар самти бениқобсозӣ машғулшавандагони фолбинӣ, серуҷодугарӣ ва шахсони бо ном муллою табиби халқӣ корбарӣ намуда дар давраи сипаришуда 17 ҳолат ин намуд ҳуқуқвайронкуниро ошкор сохт. ҳуқуқвайронкунандагон ҳарчанд ба кори худ бовар надоранд, аммо ин намуд хизматрасониҳоро анҷом медиҳанд. машғулшавандагони фолбинӣ, серуҷодугарӣ, зери ниқоби дуохонӣ, табиби халқӣ ва мушкилкушои мардум бо пеш овардани таъбирҳои ғалат имрӯзҳо дар ҳақиқат доғи ҷомеа мебошанд, ки мардумро ба гумроҳӣ мекашанд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истаравшан давоми соли равон то санаи 16 апрел 17 ҳолати ин намуд ҳуқуқвайронкуниро ошкор намуда дар асоси талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд, ки 15 ҳолати он ба нозирони минтақавии милитсия рост меояд. бениқобсозии машғулшавандагони фолбинӣ, ки дар байни аҳолӣ ҳамчун табиби халқӣ, бахшӣ, дохон ва дигар мақому унвонҳо шинохта мебошанд, дар ҳолест, ки худи онҳо дар зиндагии шахсӣ мушкилоти зиёд доранду онро чорасозӣ карда наметавонанд. гуфтанд ба маврид аст, ки одати муфтхӯрӣ онҳоро ба ин ҷода овардааст. масалан шаҳрванд Нуртоҷов Ғаффор соли таваллудаш 1946 иstiqomatkунандаи деҳаи қаллачаи араби ҷамоати деҳоти Зарҳалол
дар болои ҳамин гуна хизматрасонии дуохонӣ ба ривази маблағи пулӣ ба дасти милитсия афтод. Номбурда шикояти занеро дар болои мушкилоти зиндагӣ бо роҳи дуохонӣ гӯё ба таври мусбӣ ҳал мекард. Хона ҷанҷол буд, рафтам, ягон гармихона кара гирифтам, оба гармихона кара дозино. Шаҳрванд Турсунбоева Қарасоч соли таваллудаш 1954 истиқоматкунандаи дигари деҳаи Қалачаи Араб мебошад, ки бе доштани ягон ҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда ҳамчун табиби халқӣ ба аҳолии гирду атроф хизматрасонӣ мекунад. همین خوابم به همین تماما افتاده مانده همین خوابم به 10 روز خودم نامده خورفتگی به همین خوابم به همین استایه دیده Шаҳрвандон Холиқул ва Ҷумахол Амировна соли таваллудаш 1962, Тухлиева Гулбаҳор Атабековна соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Зарҳалол, Ғаниева Зуҳро Орифҷоновна соли таваллудаш 1982, Усмонқулова Мунира Маъруфҷоновна соли таваллудаш 1970, сокинони ҷамоати деҳоти Ниҷонӣ, Юлдошева Мақсуда Анарқуловна соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чорбоғи шаҳри Старавшан аз зумраи машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ мебошанд, ки хизматрасониҳои табобатӣ, мушкилкушоӣ, киносилаву қайтармагарӣ ба онҳо нисбат дода мешавад. Афроде аз хизматрасонии онҳо истифода мебаранд, ки саводи кофии диниву дунявӣ надоранд, вагарна ба ақл рост намеояд, ки инсон метавониста бошад, ки тақдири дигар инсонро росту ороста гардонад ва ё ба хондани кадом дуое ба зудӣ шахси фақирро дорову қудратманд созад. Зеро агар онҳо чунин қудрат медоштанд, пеш аз ҳама ҳаёти худро хубу намунавӣ мекарданд. Я духтана наз медидам, вишном узна шуд. Я ҷумон макна фолбин наифтам, ҳамҷа нафтам фолбин. Дамон адам боз кавзим вахши фойдаш набудааст. Ягон маъниш нест, ҳамаш дунои будааст. Я боз 300 сим додам. Баъд унафтам баъди як ду моҳ шунафтам бо мин вайкад. Бо я бо дига як 500 сим додам. Ҳамин кун вахши фойдаш набудааст. ҳамаш ҷӯҳти фунеба алда будааст. роҳи халосӣ аз ин гуна доғи ҷомеа, ки таҷрибаи ҳаётӣ дуруғу фиреб будани онро исбот кардааст, истифода набурдан аз ин гуна хизматрасониҳо мебошад. Милитсияи ноҳияи Ашт аз содиршавии ҷинояти ахлоқӣ нисбати ноболиғ духтари 15 сола хабар медиҳад. Дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Турдиматов Исмоил Абдумаликович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи шаҳраки Шайдони ноҳия гумонбар мебошад. Гумонбаршуда бо ҷабрида, ки ӯ низ сокини ноҳияи Ашт мебошад, шиносоӣ пайдо намуда дидаву дониста, ки охирон ба синни 16 солагӣ нарасидааст ва оқибати рафтори худро пурра дарк кардан наметавонад, барои қонеъ кардани нафси шаҳвонии худ нисбати охирон ҳаракатҳои дорои хусусияти шаҳвонӣ дошта содир кардааст. нисбати ноболиғ алоқаи ҷинсӣ кардан қонунӣ ё ғайриқонунӣ буданашо дарк карда метавонед шумо? аз рӯи ҳодиса нисбати гумонбаршуда Исмоил Турдиматов бо дастрасии талаботи моддаи 142 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ гардид. идомаи барнома танзим ва сарфаю сариштакориро баракати зиндагӣ мегӯянд, аммо корбари милитсия нишон медиҳад, ки на дар ҳама ҳолат ҳангоми баргузории ҷашну маросимҳо он риоя мешавад. қонуншиканиҳо дар ин самт дар гузориши навбатӣ инъикос ёфтааст. новобаста аз оне ки талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму ҷашну маросим баҳри баланд бардоштани сатҳи иҷтимоиву иқтисодӣ равона гардида, тартиби гузарондани ҷашну маросимро муайян ва ҷиҳати пешгирӣ аз ёдаравӣ, хурофоту таассуб, меъёрҳои манъкунандаро пешбинӣ намуда моро ба сарфаю сариштакорӣ талқин намояд, ҳамону шахсони алоҳида, ки аксаран хислати худнамоиву фахрфурӯшӣ доранд, ба чунин қонуншиканиҳо роҳ медиҳанд. кормадони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо пешбурди услуби муосири корбарӣ ва назорат аз болои шабакаҳои интернетӣ ду ҳамин гуна ҳолати қонуншиканиро ошкор намуданд, ки ҳуқуқвайронкунандагон дар баробари нақси қонун амали ғайриқонунии худро тавассути интернет тарғиб карданд.
чунончи Шаҳрванд Маҳмудова Фарангиз Бобоҷоновна соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, фурӯшандаи мағозаи Фаранг Люкс баъди адои ҳаҷ умра дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Ҳаким Карими шаҳри Хуҷанд зиёфат ороста ба меҳмонон армуғон тақдим кардааст. Навори тақдими тӯҳфа ва зиёфат дар саҳифаи интернетии мағозаи Фаранг Люкс дар шабакаи Инстаграм намоишкорона тарғиб гардидааст, ки метавонад боиси пайравӣ ба чунин зиёдаравии ғайриқонунӣ шавад. тартиб додани протоколи қуввувайронкунии маъмурӣ бо дастрасии талаботи моддаи 481 кодекси қуввувайронкунии маъмурӣ оқибати ҷавобгарии ҳуқуқии кирдори ҳуқуқвайронкунанда мебошад. ҳамин гуна намоишкории зиёдаравиро ба муносибати ҷашни Зодрӯз масъули кошонаи ҳусн ва толори арӯсии Зайнаб бибӣ воқеъ дар шаҳраки Шайдони ноҳияи Ашт Шаҳрванд Бобоева Ганҷина Аҳмадҷоновна соли таваллудаш 2005 истиқоматкунандаи ноҳияи Ашт дар Инстаграм гузошта дидаву дониста ба қонуншиканӣ роҳ медиҳад. Ном бурда маъракаи Зодрӯзашро бо оростани дастурхон ва қабули тӯҳфаҳо бо иштироки 7 нафар дугонаҳояш дар маркази хизматрасонии Зайнаб бибӣ гузаронида, ҷараёни маъракаро аксу наворбардорӣ ва намоишкорона онро тарғиб кардааст. дар ҳамин асос нисбати соҳибҷашн Ганҷина Бобоева ва муассиси кошонаи ҳусн ва толори арӯсии Зайнаб бибӣ Ҳувайдуллоева Зайнаб бибӣ Ҳамро Алиевна истиқоматкунандаи ноҳияи Ашт протоколи қуввувайронкунии маъмурӣ барои риоя накардани талаботи қонуни танзим тартиб дода шуд. хубтар мебуд, ки ҳуқуқвайронкунандагон амалҳои солеҳу созандаи мазмуни тарбиявӣ доштаро, ки аз он ҷомеа манфиат бинад, тарғиб менамуданд. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Истаравшан низ бо гирифтани маълумоти оперативӣ муайян карданд, ки ҳангоми баргузории тӯи домодию арӯсӣ дар тарабхонаи Гули Сурх Шаҳрванд Муминов Неъматулло Рабиевич истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Гули Сурхи шаҳри Истаравшан бо ҳаракати давомноки пошидани пул ва пулчаспонӣ ба хешу таборон меъёри дар сархати 3 моддаи 18 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим пешбинишударо риоя накардааст. Исрофкориву зиёдаравӣ амали ҳуқуқвайронкунанда мебошад, ки қобили қабул нест. рӯй овардан ба талбандагӣ ва пеш бурдани ҳаёти муфтхӯрона аз ҷониби баъзеҳо имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад. санҷишҳои милитсия нишон медиҳад, ки на ҳама ба гадоӣ ва талбандагӣ рӯй оварда фақиру муҳтоҷанд. ҳатто баъзе аз онҳо солим бошанд ҳам сохтакорона худро маъюбу маҷрӯҳ нишон медиҳанд. сохтакорона худро маъюбу маҷрӯҳ нишон дода ба талбандагиву садақаҷӯӣ рӯй овардани баъзе аз шаҳрвандони ҷисман солиму қобили меҳнат имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад. кормандони хадамоти огоҳонии пешгирии қуввувайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилии вилоятҳои Суғд мардумфуребӣ ва чеҳраи аслии Шаҳрванд Ҳаитов Алихон Тағоевич соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ноҳияи Шоҳмансурро ошкор намуданд, ки ҳарчанд ҷавон ва нерӯи кор кардан дошта бошад ҳам худро маъюб нишон дода дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд бахусус дар саҳни хиёбону чоркӯчаҳо ҳангоми таваққуф аз ронандагони воситаи нақлиёт ба талбандагӣ машғул буд. ин дар ҳолест, ки номбурда ҷисман солим ва ягон нуқси ҷисмонӣ надорад. такя кардан ба асо ва лангидан танҳо назарфиребӣ аст. барои чӣ шумо солим ҳастеду худтонро маъюбу ногиро нишон медиҳед? барои он ки мардум раҳмош биёду маблағ тед ба ман. дар асл шумо солим ҳастеду? бале бале. як бор хезед, як бор қаду қоматон бинем чӣ. бо ҳамин шеваи тақаллубкорӣ Алихон Ҳаитов ҳамарӯза то 500 сомонӣ даромади пулӣ ба даст меовардааст. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Истаравшан низ бо доир намудани амалиёти шартӣ бо номи талбанда мунтазам кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Истаравшанро аз нафарони садақаталаб тоза намоянд ҳам боз афроди вонамудкунандаи муҳтоҷиро дучор шудан мумкин аст. тавре аз натиҷаҳои корбарӣ бармеояд, аксари талбандаҳои боздоштшуда сокинони дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ мебошанд. саҳни масҷид, гирду атрофи боздор ва марказҳои савдо нуқтаи ҷамъшавӣ ва гаштугузори талбандаҳо мебошад. якчанд нафари онҳо низ бар дурӯғ худро маъюб нишон медоданд. барои чӣ ҳамин авсояро мегаред шумо? ҳамон мардум як ёрдам кунад гуфтем бахши шуд. ҳамин одамо 1 сум 2 сум тият ҳам раҳмошон биёд гуфта вай кадам. дар ҳудуди шаҳри Истаравшан Шаҳрванд Облоназар Нуралиев сокини ноҳияи Шаҳристонро бошад ҳамсараш барои ба гадоӣ машғул шудан маҷбур мекардааст, дар ҳоле ки худи ӯ мехоҳад аз ин кор даст кашад. ки шуморо маҷбур мекард барои тобар?
милитсия бо нафарони талбандагиро ҳамчун касб интихоб намуда корҳои фаҳмонидадиҳӣ гузаронида онҳоро дар қайди профилактикӣ мегузорад то ин ки пеши роҳи шуғли номуносиб гирифта шавад. гуфтанд ба маврид аст ки омили асосии зиёд шудани сафи гадои талбанда ва рӯ ба муфтхӯрӣ овардани инсонҳои солим раҳмдилии мардуми хайрхоҳ аст. зеро талаби садақаҷӯро қонеъ месозанд ки минбаъд ҳамин реҷаи рӯзгордорӣ барояшон одат мешавад. дар ин бахши барнома ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро шарҳ дода аз иштирокчиёни ҳаракати роҳ бо интизомӣ талаб менамоем, зеро як ҳаракати ноҷо дар ҷодаҳои нақлиётгард сабаб мешавад ки ронанда, пиёдагард ё мусофир ба нохушӣ рӯбарӯ шавад. ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ҳаёту саломатии иштирокчиёни ҳаракатро зери хатар мегузоранд. дар аксар маврид чунин ҳодисаҳо сабабгори ҳалокат ё маҷрӯҳ шудани инсонҳо мешаванд ки он аз риоя нагаштани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба вуҷуд меояд. масалан санаи 5 апрели соли ҷорӣ тахминан соати 17:20 ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш 9977 ME02 Усмонов Тоирҷон Ҳалимович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев роҳи нақлиётгарде ки маҳаллаҳои 8-ум 12-уми шаҳри Хуҷандро аз ҳам ҷудо мекунад воситаи нақлиётро ба самти муқобил идора карда пиёдагард писарбачаи 14-сола ки дар канори рости роҳ ба канори чапи роҳ ҳаракат мекард пахш намудааст. оқибати қоидаистезии ронандаи худбовар ва нууҳдабароии ӯ ба ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан ва ҳалокати пиёдагард дар беморхона анҷомид. сурати ҳаракати воситаи нақлиёти шумо дар ҳамон ҳолат чанд ҳаракат? сурати нақлиёти ман аз рӯи шаст рафта истода будам. ман ба дигар ронандаҳо як чӣ гуфтаниам ки ба ин хатогиҳо роҳ надиҳам. наворҳои камераи мушоҳидавӣ гувоҳӣ медиҳанд ки ронанда дар баробари ба самти муқобил идора намудани воситаи нақлиёт меъёри суръати ҳаракат дар минтақаҳои аҳолинишинро низ риоя накардааст. баъди дучор шудан ба ҳодисаи роҳи нақлиётӣ ронанда барои расонидани кӯмаки тиббӣ ба ҷабрида мусоидат кардааст ки дар ҷараёни тафтиши пешакӣ ҳамчун ҳолати сабуккунанда ба инобат гирифта мешавад. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ ҳам монанд ки он низ дар натиҷаи ба самти муқобили ҳаракат баромадани ронанда рух дода риштаи умри 2 нафарро канд дар ҳудуди ноҳияи Зафаробод ба қайд гирифта шуд. санаи 9 апрел тахминан соатҳои 19:15 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Шарипов Асланбой Бегназарович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Ҳомид Алиеви ноҳияи Зафаробод ҳангоми ҳаракат аз самти ҷамоати деҳоти Равшан ба самти шаҳраки Зафаробод тавассути роҳи нақлиётгарди Зафаробод Дӯстӣ аз уҳда идораи воситаи нақлиёт набаромада дар самти муқобили ҳаракат ба дучархаи тамғаи скутер таҳти идораи ронанда Розиқов Ҳусен Раҳматович соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ҳомид Алиеви ноҳияи Зафаробод бархӯрдааст. аз шиддати бархӯрд ронандаи дучарха ва ҳамсари охирон зани 40-сола ки ба ҳайси мусофир дар дучарха қарор дошт аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошташон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. мисолҳои дар боло овардашуда бори дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ махсусан ронандагони ҷавонро ҳушдор медиҳад ки ҳангоми нишастан пушти чамбаракии воситаи нақлиёт бо диққату эҳтиёткор бошанд. беинтизомӣ ва худбоварию қоидастезии онҳо ба ҳаёту саломатии атрофиён хатар дорад. мавзӯи дигар ба муносибати таъсисёбии қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ ки санаи 10 апрел мебошад, роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд бо сарбозони қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилӣ бо қароргоҳ дар шаҳри Хуҷанд мулоқот анҷом дод. аз ҷараёни чорабинӣ гузориши навбатӣ маълумот медиҳад. қушунҳои дохилӣ яке аз сохторҳои таркибии вазорати корҳои дохилӣ мебошад ки 10 апрели соли 1993 таъсис ёфта дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва падидаҳои халалдоркунандаи ҳаёти осоишта саҳм дошта ҳамқадаму ҳамсоли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни соҳавӣ бо ташаббуси сардори раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Маҳмад Сафар Пирзода барои сарбозони ин қисми низомӣ дастархони идона ороста шуд то ин ки сарбозону афсарон рӯзи касбиро дар шароити арзанда таҷлил намоянд.
вохӯрӣ бо ҳайати сарбозону афсарон қисми таркибии нақшаи чорабинҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба муносибати таъсисёбӣ рӯзи қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ буд, ки санаи 12 апрел баргузор гашт. сардори милитсияи Суғд Маҳмадсафар Пирзода хизматчиёни қисми низомиро ба рӯзи таъсисёбии қушунҳои дохилӣ аз номи вазири корҳои дохилӣ генерал-полковники милитсия Рамазон Раҳимзода табрик намуд. Мавсуф таъкид дошт, ки ҳифзи марзубум, хизмат ба ватан, таъмини волояти қонун ва сулҳусубот қарзи фарзандии ҳар ҷавон аст, ки дар домони модар ватан тарбия ва ба камол расидааст. гуфта шуд, ки сафарбар шудан ба хизмати ҳарбӣ нишонаи садоқат ба ватан ва иҷрои қарзи шаҳрвандӣ дар назди ҷомеа аст. таъкид гардид, ки имрӯзҳо ҳукумати мамлакат бо роҳбарии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҷавонон тамоми шароитҳоро фароҳам овардааст, то ин ки касб омӯзанду ба нафъи халқу миллат хизмат намоянд. аз ҷумла дар қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ таъминоти моддии техникӣ, шароитҳои созгори хизмат ва тамрину касбомӯзӣ барои сарбозон фароҳам мебошад. бо такя ба рӯйдодҳои гузаштаву имрӯза сардор раёсат ба ҳозирин оиди дастовардҳо ва корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар Тоҷикистон маълумот дод, ки дар саргаҳи ин ҳама дигаргунӣ ва тараққиёту пешрафт чеҳраи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намудор аст. аз сарбозон даъват ба амал оварда шуд, ки дар ҷараёни хизмат бо рафтори оиномавӣ садоқати худро ба ватан нишон дода, баъди ба итмом расонидани муҳлати қарзи шаҳрвандӣ ҳатман касберо интихоб ва ҳамчун насли созанда дар пешрафти ватан саҳм гузоранд. дар идома сарбозон сарҷамъона гирди дастархони идона ба ҳам омада рӯзи таъсисёбии қушунҳои дохилиро таҷлил карданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. барои имрӯз дар ҳоле ки тавассути қонун муносибатҳои ҷамъиятӣ танзим мешаванд, бигзор риояи он барои мову шумо одат бошад, зеро муҳимтарин омили расидан ба саодати зиндагӣ риояи қонуну тартибот аст. то дидори навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.